ассалому алайкум бародарои ҷон, акрои ҷонум. Тамаша созем хубен, саломатитон хуб аст? Бовар кунем бародаро, аз кор омадем, вақтам надоштем, гуфти гапо бифара. гуфтем я видеоча барои бародаро монтунем. вай ҳаматон хоҳиши илтимоси бародарона, ҳама каса подписатся мекунем дар канали мо. Ярдванди лайка бичахен, лайки бетала ҳар туши. худованд амӯҳтон хор назана, ҳама вақт зинда обод тинҷ бошем, ба сари баланд ба ватан Тоҷикистон бо баргардем. бародарои ҷон, доллар 1021 сомон, 1000 рубл 164 сомон, евро 1061 сомон. қадаги гуфтон бародарои ҷон, якдуанди лайка биҷухем. худованд нигаҳбонтон боша. ай ҳаматон я илтимоси дига ки видеои моро ба VPN тамошо кунем бародарои ҷон, ки ҳамин канали мо зуд хубтар шавад. худованд нигаҳбон.